Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарура, фермаи Ҳоҷи Ином, Ҳоҷи Абдураҳмон. Партияи нав молҳои сементалу бо дигар намуд молҳо ҳам омодагӣ аст. Меҳмонои нав омадагӣ, ака. Дар давоми видео ҳамаша навор карда маълумотошро метем. Видеоро нагзаронда то охир тамошо кунед, ҳамаи маълумотошро бигирем, баъд харидорои аниқ, харидори аниқ шуда алоқа мебуроен ҳоҷида, баъдан савдо мекунем. Сеткаи ҷармазанак қатӣ. Моли калонда бемалол мешавад. Размери сабус када додагиа. 4 киловатта меди 3900 сомон, 4 киловатта алюмин 3700, 3 киловатта алюмин 3500, хоб 6,5 киловатта меди 3500 оборот 3900 сомонӣ, 3 киловатта меди 3000 оборот 3200 сомонӣ, фирмаи Янча. Ҳоҷӣ, салому алайкум. Салому алайкум ба кулли подписчикои Маъмур Азия. Акаҷон, говои меҳмонои нав омадагӣ, ака. Як қариб як 30 дона мекин, 35 дона сементалҳои калон калон, майда, якумзой, дуюмзой, сеюмзой омадагӣ, ака. Ҳама намудош ҳаст. Буқачош нест ҳозирашда. Худованд насиб кунад, ака, вошам мешидагист. Ака, намушам биёр, акаҷон. Ҷадам моло ҳаста ози. Боз дар давоми видео мебинем, кадом молоро меброрем, ҳамаша хулас нишон медиҳем. Ли вариантҳо ҳам будай, бародаро. Ака, ҳами говои майдачудара, акаҷон, видео кардан оқа балечик нест. Ҳами гов боша, ай қади мада баландтар боша, ака. Баъд кирои видео карданам мешавад, ай ё чу. Ака, ира буғузишам намедонам, сиришам намедонам, ака. Шир доде судай. Мо да, ака, буғуз гуфта роӣ кардагиян. Мақсад ман намедонам, ака. Ҳоли ман мақсад то худам даст назанам беҳисоб айда, ака, компютер накунам беҳисоб ай, ака. Дитта зоидагӣ говай, ака, бача надора, ака, бебача. Буфора ягон гусола дар кор боша, ҳамҷа ягон гусолаи калонтар қатъӣ метиҳем, акаҷон. Нархш, акаҷон, 35 000 сомон, ака. 35 000 сомон. Як 10 литр борин ҳозир шир дода судай, лекин аввало худо 750 кило зиёд ай, кам нест гов. Ака, ина қади гов худаш маълума ки чанд қадар ай гуфте судай ку. Ира, ака, буғуз кусириша намедонам, ака, и чанд гов. Ирам, ака, буғуз кусириша ҳоли надидам, ака. Симентал аввало худо, ака, 750 кило, 700 кило, ака, живой весшам. Нархш, акаҷон, чанд пул монум, ака? 45 монум мешавад? Мо сабуктар мон, ҳоҷӣ буд. Мода чанд қад сабук бошам, ка хуб ай. Гап нест, акаҷон. Ҳами гов ина 317-ум гов, ака, нархаш, ака, 42 000 сомон, акаҷон. 42 000 сомон, мана бародаро, бале. Шир дора, ака. Мумкин, ака, 20 литр дора, мумкин 18 литр дора. Ман да 20 литр гуфта роӣ кард. Нав дина шав омада боша, ирӯз, ака, як бор нав ҷӯшидем, ака. Вале аниқ ягон гова ширша аниқ накардам, ака. 42 000 сомон, акаҷон. Мақсад бинанд. Ина иша, акаҷон, бачаҳои панҷа дина агар бинанд, дина чоршанбе буда, ака. Дина, ака, агар дар бозор буд, 43 500 сомон савдо шид, барака шид. Мақсад мо бо гардонда овардем ки ҳамҷа узӣ мекунем, метем. Ин, ака, узишам кардем, ака, дина. Ака, дина узиам кардагем, ака. И аниқ буғуз, и савдо шид, ака, ира мақсад вай кардан дар кор нест. 43 500 сом и савдо шид, акаҷон. Дар бозори чоршанбе савдо шид. Шид, гап нест. Барака ёба гирифтаги одам. Ака, мана иша як бор бин, ака, и хе беҳадди бад бақувват шай, ака. Ина хурду хӯрокшам. Мақсад, акам, симентала меган, почаш фалон писмадан. Почаша мебинанд, чочаша мебинанд, дандоноша бинанд, дута зоидагӣ говай ака. И 800 кило зиёдтай ака. И гов гови майда нест, акаҷон. Мана. Валишкои сементал ина, марҳамат. Ай пеш бинан, ака. Бо хубай, ака. Ира, ака, 55 намемонем, ака, мо камтар арзонтар мемонем, ки ҳамин, ака, комментарияро бихонам, қимат наган шид. Ака, 42 ҳазор сомон, ака, ягон ҷода сементал нест, ака. Лекин ман монда истодам, ки мардум бигирад, ҳаққи ман дуо кунанд, акаҷон. Гап нест. И, ака, 55 не, ягон муомила карда метам, акаҷон. И, ака, аниқ 7 моҳа буғуз, духтурша биёра, бисанҷа, бигира. Барои чӣ ки ман узӣ кардам, ҳозирам, ака, қабли 18-17 литр шир дора, лекин ман ака, ака, шир мебурорам, ака, нафурӯшум, ай шир мебурорам, акаҷон, ки уже 7 моҳаай. 55 не, ила ягон муомила карда метам, акаҷон, ягон чизакша арзон мекунем. Ин ҳамиша як бор биги, акаҷон, ҳами дарозаш, ака, ҳамира як бор бурорем берун. Бародаро, мана яктаи дига вариант. Ҳамин видеоро ҳатман, агар шумо ҳам ки харидор набошед, ба одамое роӣ кунед, ки ҳастае ку бародароне, ки сементали тоза кофта мегарданд, молои тозаша барои молкунӣ, чиста барои Акаи Германия, акаи ҳамонода ҳатман роӣ кунед видеора, ки соҳиб шуда бираса, биё ҳам хел говора, барое ки ҳама вақт ёфта наметавонед хел говора. Ака, иам, ака, қариб 20-та шир дора, якта зоидагӣ, ака, дуюмда буқа рафтагия, гирифт, нагирифт, уша намедонам, буқа рафтагия, ака. Ия нархш, ака, иам 42 000 сомон, ака. 42 000 сомон, муомила дора бо. Муомила дора. Мақсад, акаҷон, як гапам ҳаст, ака. Мо мегӯем, ки, ака, ай канали Маъмур Азия биёен, ака, айноми ҳами гап занен, 1000 сум, 2000 сумуш арзон мегӯем, ака. Вақте меоян, ака, савдо мекунан, акаҷон, дар пустим ҳами гова 42 000 сум мондем, савдо мекунем, савдо мекунем, ака, мегӯм, омада баробар мегӯм, канали Маъмур Азия омади, ҳо, ака, гап нест, 42 000 мондум, ака, ина 1000 сумуш кам мегӯм, рӯи хотири Маъмур Азия, ай канали ҳама омадагӣ, 1000 сумуш кам. Лекин вақте савдо мешава, ака, барака мешава, яки 1000 сумуш ина кам метиҳем, барои чи ки ҳами фаноли канал омадем. Не, ака, ӯ хел нест, ай савдо пеш 1000 сум арзон кардед содам, ака. Ки, ака, мондем а 42 000 сум, акаҷон, бифора баркашдаам метимшон, акаҷон, ки килошон гарени бадани ёра, ягон ҷои ташвишаш нест. Гап нест. Бемалол, акаҷон, дар килоҳошон дидан гирам. Мана, бародаро, вариантҳои беҳад хуб омадагиай, фақат ҳаракат кунед шумо. Баъд, оҷи, масъалаи гарантияш. Гарантия уна дар берун, ака, гарантия мурд. Гарантия, акаҷон, як гап пайда, ака, валлоҳ қасам, фалон ая, валлоҳ қасам писмо не, акаҷон, ман бехарам, меёрам, акаҷон, ман чӣ ҳамида қасам бихӯрам битам, акаҷон, ман надонам, акаҷон, манам мехарам, меёрам, ака, 500 сум, 1000 сум фоида мона, мефурӯшам, ака, ягон тайёрам, ака, худам калон накардам, калон кардагиам да гарантия додам метавонам, ака. Ҳами гова дина шава биёрам, ака, ҳамин рӯз дар видео монам, чӣ де гарантия тиюм? Духтуршона биёран, акаҷон, ҳамиҷо бисанҷан, бигиран. Гарантия, акаҷон, вуҷуд надорад дар иҷа. Гарантия мети, ака, бовар ка, ака, гарантияра мети ку, ака, мегӯи, ҳа, фалон литр да гарантия мегӯй, ним литр кам бурояд, чор бор занг мезананд, ки, ака, ним литр говот кам шир додеста. И гова, и одам нест, ки ман фаҳмонда битонам. Манам, акаҷон, ранги шумо одамам, мехарам, меёрам, мефурӯшам, акаҷон. Кадом одам дар дилиш да зана биёя, харидорӣ кунам. Мақсад, ака, любой канала тамошо кунанд, дар 42 000 сум симентал нест. Любой канала бинанд, ки нест. Ин рӯи хотири хитай, акаҷон, ки ҳами гов бихари, ака. Иҷа биё, ака, ина арзонакошам ҳаста, ака. Ана вариантҳои арзонам будааст, бародаро. Ира, ака, нав буқа мондум, ака, бача надора, нав буқа мондум, ҳозир шир дора, мумкин 3 литр дора ё 5 литр дора, лекин шир дора, аниқша намедонам, ака. Ира як вақто, ака, як одам да ман фурӯхтагӣ будам, мумкин ҳамон одам хичам бина, мебина, оли насиб кина мебина. Фурӯхта будам, гардонда овард, дар ҷош як ғуноҷини дигар додем, ира бо худмон гирифтем, ака. Нархш, ака, 20 000 сомон. 20 000. Ай ҳамун одам, ака, ина каналша як бор тамошо куна, бо як вақтҳои 24 0, 25 0, ҳамун вақтам 20 0 мекин, 22 0 мекин, монда будем. 21,5 ҳазор сум худам қабул кардам, ака. Қисир биромад, акаҷон, ина доде содум. Мақсад, нав буқа мондам, видеошам нишон метам, ака, проблема нест. Ина ишам, акаҷон, якта зоидагия, дандонои гусалагиш ҳамаш да танаш. Аки гово, акаҷон, камтарак ҷазиртарак успеть накарде судем, ака. Иам 20 0. Ина видеоша нишон метам, ки, ака, аниқ 100%, ака, буқа мондум. Ира ман буқаи калонда мондум. Ирам 20 0 сум, ака, 20 0 сум. И дуюм го, ина иш якум го 20 0, якум, дуюм, ака. Ай буқачаам ира макиде суда, очаша фурӯхтум. Як камо ғарм омад, ира очаша фурӯхтем, раф, ака. Худаш, ака, места ки, иншоаллои раҳмон, ягон рӯз ягон тоннага бишава як бор. 20 ҳазори, ака, иш 27 0 сум. И, ака, буғуз. И, ака, мақсад, 20 рӯз пеш, ака, узӣ кардем, буғуз буромад, ака. 27 000 сомон, бе бача ҳар сешам, акаҷон. Вай заде суда, нигоҳ ки, ака, назана, бугу, назан, бугу. Ҳаму гова хича иси буровардамон, акаҷон. Биё, рафтем, ака. Яхе одам карпат мега, яхе одам швед мега. Хай, хулосаи гап, ҳами гов, акаҷон, ай Болгария омадагӣ гова, ака. Биё, дандонош як бор нишон тиём, ака. Ина дандон, ака, як бор биё, ака. Ина дандон, ака, гарантия да. Мақсад, сеюмша мезоя, дута зоидагӣ, сеюмша мезоя, ака. Шир пир ягон чама намедонам, манам овардам, ака. Хоб, 8 моҳа буғузишда, гарантия, кафолат, ака. Буғузишда фақат 35 000 сомон нархш, акаҷон. Мешава, ака, қимат нест? Битони арзонтар мон, ҳоҷӣ. Акаҷон, ҳами года 35 000 ма уқа фоидае намекунем. Як донаи худаш, ака, я чорта будан, ёра бозори Қумсангир сетша фурӯхтуму, якташ, ака, истода, тайёр шава гуфта, қапида истодам. Ёш, ака, 32 ҳазору 35 ҳазору, ака, ҳам хелиян. Ё унав ҳоли на, ака, ё ҳамаш ҳам хеле нархоан, акаҷон, 30 000, акаҷон. Яктага овоз ин, ака, бачаи Бадахшонда фурӯхтум, бачаи Помирда. Инас доставка карда шудем, ака, мебарем, метиҳем, ака, хидмон. Бачаи Помирда фурӯхтум, ака, дина шав, худо дурӯғ накуна, соатҳои 8 будм ки 9 буд, ака, фурӯхтум. Ҳамин рӯз абети, ака, мебарам Помир, доставка, ака, иам мерава. Доставкаш, акаҷон, ҳаст, просто, ака, ҳам пули соляркара мегирем, ака, мебарем, метиҳем, ака. Мақсад, ака, камтараи камтарак да ӯ қадар пули калон не, ака. Пули соляркаша хачон айри инсоф тиян, мошиномон холӣ, ака, мебарам, мета. Я фурӯхтем, ака, иш 35 000, ака, пуштангиш 30 000, ака. Навистиян ки, акаҷон, ҳамин нарх, ай ҳамин нархда арзонтар ай бозор ёфта метавонӣ, акаҷон. Ман ҳаминро каналда мемонам, баъд ман бозорам мебарам, ҳама бозорда ҳастам. Ай ҳамин канал мондагим, ака, 2-3 ҳазор сомон, 5 ҳазор сомон, ака, дар бозор болоӣ мефурӯшам, ака. И каналда и гово арзонай дагани, ака, нархшон ба хичона. Ё инаи сиё, акаҷон, и гови ҳисори хидмонай, ака. Ман, ака, хидм наҷӯшидам, лекин ман да, ака, 20 литр, 18 литр гуфта, ака, соҳибаш дод, ман харидам 26 000 сомон, акаҷон. 26 000. 7 моҳа буғуз, гарантия қатъи, ака. Духтуршуна биёрам, бисанҷан гирам. 27 000 сомон. 26 гуфтем ё 27? 26. 26, акаҷон. Майлам, уқа фоидаи бисёрам накунам. 27 гуфтаги бошам, 26, тамом. Не, 26 000 ош шава, акаҷон. Лекин, ака, ҳами говора ай шӯхӣ берун, ака, любой канал бин, ака, ҳам хеле гови арзон нест. Аввало парвардигор некино, ака, чанд қадар бошам, ҳаракат карда шудам, ки ҳами арзон монам, ака, ки вай вай нашава. Биё, рафтем, ака, ғуноҷиное ки дорам, ака, симентало майда майда, 6 моҳа, 7 моҳа буғузош ҳаст, симентало. Рафтем, ака. Баъд, бародаро, яктаи дига вариант симентали тоза и 8 моҳа буғуз будааст. 8 моҳа буғуз, ай УЗИ гузаштагӣ, гарантиш қатӣ, 8 моҳа буғуз. Нархша ҳоҷӣ 55 000 сомон мон, бо муомила дорам. Хайку, акай Анвар, якбора роҳгаштаноша бинем. 55 000 сомон, 8 моҳа буғуз, гарантиш қатӣ. Марҳамат, муомила дора бо. Ҳоҷи нақати клиентҳо гап задестай. Клиентҳо омад. Тамом, ҳай кака, ба. Ина бинед, гигант говай, гигант. Ана иҷа, бародаро, бо ёшош ҳаста. И ака, ман ака, нависондагие ки 2023, мақсад кадом моҳ шояд, ака, вале 2 солаи пурра нест. Ё и ака, аниқ ака, 180 рӯза буғуз, 183 рӯза буғуз ака. Ё унауш, акаҷон, 165 рӯза буғуз ака. Анаон пеши биқада омаде суда ака, ина нав биқа рафте суда ака. Худж ака, қисир гуфта харидем ака, ина биқа нав парид, видео кардем, акаҷон. Ака Анвар, иёро, акаҷон, чанд пули моем, дига намедонам, акаҷон. Инаи шаста ака, 8 моҳа буғуз ака, якта зоидагӣ, дуюмша мезоя ака. Не, 8 моҳа буғуз ака. Тоза симентал. Ай мекунем, акаҷон, омадан гиран, акаҷон, симентал бисёр ака. И ака, рӯи хотири ҳамин подписчико акам, симентал намеёри, симентал намеёри ака, барои ҳамиҳо ака. Ин ака, аз 35 000 то 50 000 сомона дар даруни ҳамиҳо ҳаст ака. Уна биқаяташа нав парида шуда ака, мондагӣ айбеғази ҳамо ака, ҳамаш буғуз узӣ кардагиум ака. Бо узишона биёрам, бисанҷанд, бигиран, акаҷон. Ина ғуноҷина би ака, нав дандон шида. Ҳами хеле гови калон надорам ҳаминҷа ози фермада. О, дидем. Инам хеле ғуноҷини калон нест, ай сименталодам ака, қадаш баланда, ҳоли нозоида. Ина ози гӯшам мегум, ҳабдаҳи бесту аки ҷа биё, рӯзи моҳу таваллудшам ҳаст. 11, 22. Ака, чанд сола мешава ака? 3 сола? 3 сола, акаҷон. Ин ака, ҳоли нозоида ине ки ана ака. Хоб, иам 7 моҳа гузашт, акаҷон, қариб 8 моҳа буғузай. Я нархша намедонам, хичон ягон нарх мемонанд ака. Ай шӯхӣ берам, я нархша худам намедонам оли ака. Ай ягон сум додан мегирам, метем ака. Иёро ака, як видео пеш буд мекина, ҳамаша якҷоам видео кардадем, як ҳашта наҳташа фурӯхтум ака. Ҳозир як, ду, се, чор, панҷта, шашташ, ҳафташ мондагиа, тамом. Нами сиёшам фурӯхтум ака. Наёш аст як дона дадонша, ҳе дар боло Микки Маузам дора. Биё, ҳам Микки Мауза як бор ҳай кунем, биём ака. Болельщикои буқача, ина марҳамат. Ҳамаш буқачаҳои миёндароз, почағавз. Ё акаҷон, ҳамашон шивету карпату ҳами хеле ака. Иём омадан, лекин говои хидмон нест ака. Якташа ака, 16 000 сум фурӯхтагим, акаҷон. Агар ҳамаша гира, 16 000 иро ҳамаша метам, акаҷон. Мақсад, калоноша ина Микки Мауза, акаҷон, 14 000, 13 500. Ин ака, 13 500-ам боша ака, мешавам, я 500 сум фоида мекунем. Дига чи? На, шуд, гап нест. Ҷон нест, акаҷон, аз ҳисоби ҳамин бечораҳо дар таги ҳамин салафанан. Хай, мешава, худомо насиб кина, ҳамаш мешава. 16 ҳазорӣ ҳам хеле оптум, акаҷон. Мақсад, ака, бо муомила мекунам. 16 ҳазор ҳамаша намегирам ку, акаҷон. Даро дар комментария қимат гуфта нанависем, муомила мекунем, метем, мешава, ака. Гап нест, қабул. Ака, мо мемонем дар канал, ака, қимат меган, ака, иҷа меоян, ака, говора моам арзон мекунем, метем, ака. Мақсад, мо нақша монда фурӯхта истодем. Биёен, акаҷон, ма 13 500 сум ё 14 000 сум гуфтум, ягон кас омада, ака, хе пула буроварда надода, ака. Савдо мекунан, акаҷон, 10 000 мепурсанд, 11 000 мепурсанд, 12 000 мепурсанд. Ягон гапш нест, ака, туғри гира метиҳем, 100 сум, 200 сум фоида кинем, метиҳем. Ягон ҷои вайш нест. Намедонам, як, ду, се, чор, панҷ, шашта мондагия, 16 000 бо муомила дора, доставкаам дора. Ҳамаша якҷоя гирад, ки ҷо гӯя, бурда мерасонем. Доставкаш чанд пул мешавад, айтани хидмона яка имино ҳамиё. Як ҷоя бигиран. Як ҷоя гиран, акаҷон, арзон мекунам, бо мебарам, метум. Гап нест. Рафтем, ака, як симентали зур дорам, ҳамроя съёмка кунем, ака. Ака Ҳусейнҷон, амакиҷон, буқала барен, дар ҷош партоен, дига тамом. Барен, барен, акаҷон. Ҳоҷи, иҷа сементалои зур дошта, я? Иҷа, ака, ин ғуноҷинои хидмона, ака, аксариятш, бисёраш да. Ҳамиҷа ина сетара дидӣ, ака? Ё ҳар сеш ини Россия, ака, нав омад, ака. Хоб, ягон ҳафта пас 10 рӯз мешад, ака. Ягон ҳафта шид, уже 10 рӯза мешаванд, ака, ё омадагишона сеташ. Оно вош, акаҷон, ғуноҷинои хидмат, ака, видеои пешам бинан ҳаст. Иҷа, акаҷон, ай 25 000, ака, то 45 000 ғуноҷин ҳаст. Ай 25 то 45? Ай 25 то 45 000 ғуноҷин ҳаст. Чорнапиёз, сементал, а? Чорнапиёз, сементал, ҳама намудаш. Ай ширский ҳам аст, даҷа 75%. Оҷи, анам ғуноҷини хидмона як бор истиср кидам, калона. Ана, бародаро, чорнапиёзтор вариант. Анамро як бор истиср ка, ака. Беҳад. Анамира як бор тамошо ка, ака. Ина ғуноҷин, ака. Аввало худо, ака, 600 кило вазмина кам нест. Ина ғуноҷин, ака, ай 25 то 45 000, ака. Рафтем, як буқача ангус дорум, ака, ба ҷои дорум. Ба ҷои, под прилавка. Анами сирх э оста, анами ангустам буқай. Балечкои ангус ҳаракат мекунад, ишам буқа, мана сурх. 400, ака, ҳардушам буқо, ака, 690 кило дар любой тарозу баркашида метавон. Ҳардуш, а? Ҳо. 690 кило ҳардуш. Да, э, тоба кардам, 670 кило, 600. 670. Э, чор 800 бугу, акаҷон. Ҳамуда ҳайрон шудам, аввал 400 гуфтӣ. Не, не, бестози, ака. Чанд гуфти ҳардуша? Ҳозир ман, акаҷон, ман точно ша мегӯм. Кани як калькулятор. 445, 425, 870 кило. 870. Ина якта ангус, анаи буқақати, ака. Анаи сурх бу. Марҳамат, нархош чӣ хел, ҳоҷӣ? Хоб, акаҷон, ҳардуш, акаҷон, 47 000, не, пя 500 сума, 1000 сумаш кам, ака, 46 000, ака, ҳардуш якҷоя. Чанд, 46? 46 000, ака. Инами 46 000 да чанд пули меғалта, ака? 46 ина тақсими 870, 52 сомону 80 дирам меғалта дар килои немиҷа, ака, ангус. Илтимос, қимат нанависен, ака, рӯи хотири шумо, акаи, ё не, ака? 53 сомон, акаҷон, ангус да ҳамиҷа ки баркаш намета ина, ака. Ҳар душа якҷоя мефурӯшам, ака, тоқа тоқа намефурӯшам. Ҳар душ якҷоя 46 000 сомон мешидагӣ нархшона, акаҷон. 52 сомону 80 дирам ғалтид мекин, 70 дирам ғалтид мекин, ош шава, ака. Ман фоида мекунам ҳамида, ака. Ай ман гирам, бо фоида кунан гуфта, ака, гап задесодам, акаҷон.